чизи дигаре ки мехоҳам ба самъи шумо бирасонам ин аст ки ширкати даво дар моҳи шарифи рамазон аксия эълон мекунад. Сари ҳар як доруе ки шумо мехаред 50 рубл скидка карда мешавад. Масалан агар шумо 5 дору ё 4 дору мехаред, аз 4 дору ба шумо 200 рубл скидка карда мешавад. Дар моҳи шарифи рамазон бештар ба шумо тавсия медиҳем масла тикваро ки барои дамиши рӯдаю меъда, барои дамиши рӯдаҳо, барои дарди жулудка яъне ки меъда сахт фоида дорад. Бисёриҳо гирифтаву раҳмат ҳам мегӯянд. Баъдам барои фарбеҳ шудан самиюнван доранд, барои онҳое ки варзиш мекунанд, мехоҳанд ки масса бигиранд, мышца бигиранд, ва мардҳое ки каме қувваашон паст аст, барои баланд кардани қувваи мардонагӣ эпимедиумная паста доранд. яке аз доруҳои асосияшон ки қариб ҳамаи муҳоҷирон огаҳ ҳастанд ва бисёр аз ин дору мехаранд, ин масла хелба аст ки барои простатит, барои хунукзадагии гурдаҳо сахт фоида дорад. Шуморо ман тавсия медиҳам масла чорнитмин ки пайғамбарамон саллаллоҳу алайҳи ва саллам дар ҳадисҳоаш гуфтааст ки ба ғайр аз марг ба тамоми дарҳо шифо медиҳад. хуб дӯстони гиромӣ, рақамҳое ки шумо дар навор мебинед ба ҳамин рақамҳо занг занед, ба тамоми шаҳру вилоятҳои Русия тариқи почтаи Русия равон мекунанд. хайр дӯстони гиромӣ, наворро тамошо мекунем. ассалому алайкум дӯстони азиз, ин шабакаи голос мигранта мебошад ва ман Ҳабибулло Қурбонов бо шумо ҳастам. дӯстони гиромӣ, хело буд ки бо шумо дар шабака набудем, қариб як моҳ навор ҳам нагузоштем. имрӯз хостам ки натиҷаи табобати Муҳаммадҷонро ки ваъда карда буданд ба шумо пешкаш мекунам, ҳаминро ба шумо нишон бидиҳам. ҳарчанд ки табобат ҳоло ҳам идома дорад, вале бисёриҳо хоҳиш карданд ки то куҷое ҳам ки набошад ба мо як бор нишон бидеҳ. хостам ки инро пешкаши шумо менамоям. агар онҳое ки ҳоло якум бор дида истоданд аз ин мавзӯъ огаҳ нестанд, Муҳаммадҷон як дулара ки мо ки дасташон кор намекард, мо хостем ӯро ёрдам кунем ва аз мардум пул ҷамъ кардан хостем. чунин як писарчаи зебо наметавонад ки як дасти худро бардорад. Муҳаммадҷон, як бор қафо бист, як бор дастута бардор дастута вайшам. навор карда ба мардум муроҷиат кардем. Дар давоми як рӯз маблағи мехостагии мо 400 000 рубл буд. Дар давоми як рӯз аз 400 000 зиёдтар ҷамъ шуд ва мо як пахши мустақим кардем, яъне прямои эфир ба мардум гуфтем ки пул ҷамъ шуд. видеои пештараро мо удалит мекунем аз канал, яъне ки тоза мекунем дигар, то ин ки мардум нафаҳмида пул партофтан нагиранд. мақсадам ин буд. ва ин эфирамонро ҳоли як камтаракашро ба шумо нишон медиҳам. хулосаи гап, видеои динабудагиро удалит мекунем. чуба ки пул ҷамъ шуд, пули дар кориамон, ма бовар кунед, аммо хел тақрибан бовар мекардам ки мардуми мо беҳтаринанд ва ин пула тез мо ҷамъ мекунем. дар ай соати 4 дина мондем, то ҳозира аллакай ай 400 000 зиёд ҷамъ шид. вале ҳозирам мардум пул партофтаистиянд. ма видеоро ҳозир маҳкам мекунам. ва мо пас аз якчанд анализҳое ки Муҳаммадҷон супурд, яъне ки барои ҷарроҳӣ кардани кӯдак ки қариб 4-5 соат давом мекард, оператсияш, ҷарроҳияш, бояд чандин намуди анализҳоро месупурид ки баъд аз гузаштани ҳамин анализҳо баъд ӯро ҷарроҳӣ мекарданд. мо қариб таги як моҳ ҳамин вақт кашид. мо анализ месупурдем, як хелаш пас аз 10 рӯз ҷавобаш мебаромад, як хелаш пас аз 12 рӯз ҷавобаш мебаромад. хулоса ҳамаи анализҳоро гирифтем ва Муҳаммадҷонро бурдем ба ҷарроҳӣ. ҳоло як навори кӯтоҳак ба шумо нишон медиҳам аз ҷарроҳияш. ин Муҳаммадҷон ҳозир мебарам, 5 минут пас оператсияш мекунам. ҳозир тайёриша мебинам, либосаша ба дар мекунам, мебарамша, тайёрӣ мебинам. Муҳаммадҷон, ассалом бугӯ. ҳамотонда раҳмат бугӯ. ина Муҳаммадҷон эсонамон биромад оператсия. ҳамаш сӯзай ҳозирашда, ҳозир ховай наркозда. хуб дӯстони азиз, чӣ хеле ки мебинед, шукри худо ҷарроҳии Муҳаммадҷон хуб гузашт
ва пас аз чанд рӯзи дигараш ман боз ба беморхона рафтам, муҳаммадҷонро хабаргирӣ рафтам. Аз он ҷо пахши мустақим карда будам, яъне ки прямои эфир кардам. Чанд нафароне ки дар ютуб тамошо карда буданд, агар бисёр хуб, онҳое ки тамошо накарданд, ҳоло боз ба шумо ин наворо ман як камтар кӯтоҳакашро нишон медиҳам. Муҳаммадҷон, кати бачаҳо гап зан, ҳама тара нигоҳ доранд. Раҳмати калон буд. Раҳмати калон. Ман қариб соз шидистам. Қариб шост. Маладес, маладес. Ина Муҳаммадҷон 100% соҳ саломат. Худо хоҳад баъди оператсия мо давоми як 6 моҳ қариб массаж мегирем, парафин, физиотерапия, ҳар хел свет мондан, ҳамин чизо ки даст кор дадроя. Оста бекифт бачам, бекифт. Бекифт. Ага, Бекифт. Бекифт. Ха. Қариб. Бекифт, бекифт. Қариб. Молодец. Молодец. Хуб дӯстони гиромӣ, чӣ хеле ки дидед, пас аз чанд рӯзи ҷарроҳӣ Муҳаммадҷон ҳолаш беҳтарин аст, ҳолаш хуб аст. Дасташ бошад аллакай якчанд ҳаракатҳоеро ки пеш намекард карда истодааст. Шукри Худо, ҳазор бор ба ин шукр мегӯем. Ва аз он рӯзе ки мо ҷарроҳиро гузаронидем то мана ҳамин моҳи саршабии аввали Рамазон, Муҳаммадҷон як рӯз пас мерафтанд массаж мегирифтанд. Массажи пассивни мегӯянд, инро яъне ки барои қувват гирифтани мушакҳояш. Ҳоло ба шумо нишон медиҳам ки Муҳаммадҷон ҳар рӯз, яъне ки як рӯз пас рафта чӣ гуна массаж мегирифтанд. Ман аз рафти массажу ҳамин чизҳояш як рӯз рафта навор кардагӣ будам. Рӯзи дуюми моҳи Рамазон буд. Ассалому алайкум бародарои азиз. Ман имрӯз пеши Муҳаммадҷон омадем. Муҳаммадҷон аз рӯзе ки оператсия шуданд, аз ҳамон рӯз то ҳозир ҳар рӯз пеши врач массаж меоянд. Ҳозир қатъи врачон як даҳа суҳбат мекунем ки врач чӣ результат шудагӣ аст, чӣ кори шудагӣ аст, ҳамаша ҳозир гап мезанем. хушон. Дӯстони азиз, чӣ хеле ки мебинед, Муҳаммадҷон ҳар як рӯз пас аз рӯзе ки мо оператсия ҷарроҳия гузаронидем, як рӯз пас ҳар рӯз ҳаминҷо монда пеши ҳамин духтур массаж мегирад. бинед ки чӣ хел массажаш массажи оддӣ нест, на ҳар кас инро метавонад. аз ҳамин хотир махсус духтур қарор кардагӣ ҳастем. ҳар рӯз аз хонаашон, ҳар рӯз не, як рӯз пас омада мана ҳаминҷа дар ҳамин утоқ массаж мегирад Муҳаммадҷон. Баъд тавре ки духтур гуфтанд натиҷаҳояш аллакай ҳастанд, Муҳаммадҷон ки вақтҳои пеш дасташонро эҳсос намекарданд, аллакай эҳсос мекунанд ки чунки аз шикоятҳояшон дасташ дард мекунад, кам аллакай ин даст дард мекунад. Ин хуб аст, яъне ки нервҳояш зинда шуда истоданд, ки чувствот мекунанд, эҳсос мекунанд. Ва ин чандум массажаш аст? қариб 20 чанд массаж гирифтанд. баъди ин сар мешавад бо дигар намуди массаж, физиотерапия сар мешавад. пас аз ин боз свету ва дигар намуди массажҳоро мегузаранд. ба ҳар ҳол ҳар чизе ки шуд, дӯстони азиз, ман навор карда ба шумо нишон додан мегирам. Манамин духтуре аст ки ҳар як рӯз пас Муҳаммадҷонро 20 минут ҳар рӯз манамфил ҳар як рӯз пас Муҳаммадҷон массаж мегиранд. Вот я массирую все точки выхода нерва и веток его, для того, чтобы как раз возвращалась эта чувствительность. Идет как бы обратный сигнал в центральной нервной системе. Потому что все равно все сигналы идут отсюда, из головного мозга. Ты для усиления всегда вот той работай. Той тоже рукой делай. Вот этой рукой тоже делай. Вот. Как будто двумя. дӯстони азиз, имрӯз 7 май аст, дуюмин рӯзи Рамазон.
ва мо дар назди муҳаммадҷонем. муҳаммадҷон, муҳаммадҷон, салом гӯ. Ассалом гӯ. Асалом. Хеле дӯстони азиз, худованд нигаҳбони ҳамаи мо шумо бошад. Теперь из стороны в сторону. ҳар дашқати гӯ, ҳар дашқати. По 4 раза в каждую сторону. Обратно. Давай, давай. 3, 4. Теперь вверх-вниз. Нет. Прямые руки. Это для улучшения опорной функции. Чтобы он помнил все свои функции. Все функции, которые раньше выполнял, функции руки. Что-то забывал. Хеле дӯстони азиз, ман ин буд як навор аз муҳаммадҷон, ки шумо бисёр хоҳиш кардед. Ки тавре ки мебинед табобати муҳаммадҷон ҳоло ҳам давом дорад. Хай дӯстони азиз, худо хоҳад аз оянда табобати муҳаммадҷон боз наворҳо ба шумо пешкаш мекунам. хуб дӯстони азиз, чӣ хеле ки мебинед муҳаммадҷон табобаташ идома дорад ва ин наворе ки шумо айни ҳол тамошо кардед, ин ҳоло маҳсе ки муҳаммадҷонро карда истода буданд. Ин рӯзи 2 моҳи рамазон буд ва пас аз ин 2 маҳси дигар дошт. ҳоло бошад маҳси профессионалӣ карда истодааст. Дар ин ҷо муҳаммадҷон якчанд намуди машқҳоро мекунад, кам кам аллакай нагрузка метиҳад дасташро, чунки зудтар нервҳояш бедор шаванд, мушакҳояш бақувват шаванд. ва духтур гуфт ки баъд аз тамом шудани маҳси профессионалияш 2 ҳафта дам мегирад, баъд сар мешавад боз физиотерапия. ман худо хоҳад ҳамеша бо хонагиҳояшон дар алоқа ҳастам. аз оянда натиҷаҳояш ҳам шуморо ҳамеша огаҳ карда меистам. як чизи дигарро фаромӯш накарда ба шумо бирасонам, ки рости гап пас аз оне ки мо барои муҳаммадҷон пул ҷамъ кардем, занг задан дар телефонҳои мо сар шуд. аз тамоми ҷо рости гап видеовизов мекунам, телефонро мебардорам, дар болои диван ба пӯш задагӣ ба ман суҳбат карда истодааст. маълум аст ки кори дигар надорад, аз бекорӣ занг зада бояд ман ба ҳар яктаи онҳо отчёт супорам, ки чӣ кор шуд, чанд сум ҷамъ шуд, куҷо рафт, барои чӣ рафт. ман намедонам одамое ки аз ман мепурсанд худашон пул партофтанд ё ки напартофтанд, аз бекорӣ умуман кори дигар надоранд. ба ҳамаи ҳамин буғалтерҳо илтимос мекунам, ки дуюмбора занг назанед. илтимос. ман якумин видеое ҳаст, ки аз мардум пул ҷамъ кардаистам. якумин видео. ҳамин қадар корҳои хайре ки мо мекунем, ҳамааша мо аз худамон кардаем. 4-5 бародари қадрдон дорем, ки ба онҳо муроҷиат мекунем, худамон байни худамон корҳоро тамом мекунем. ба мардум ман ягон бор муроҷиат накардам. ҳамин як бор муроҷиат кардам дар тӯли қариб 15-20 рӯз. рӯзе набуд ки 10 нафар занг назанад. боз як фирқа гап мезананд, мегӯяд ки ягон 100,000 рубл партофта бошад худаш, фақат танҳо худаш, ки аз ҳама маблағи бисёри бисёр 5,000 рубл ба мо партофтагӣ буданд дар картаи мо. бисёраш 5,000, камаш то 15 рубл. ҳамон 15 рубл партофтагӣ одаме ки пула партофту, хайр ама худо қабул кунад, гуфта як дуо кардагӣ буд. аз замонҳое ки занг мезанед, аз шумо да действияи инҳо хубтар аст. мо ин қадар беномус нестем, мо ин қадар нодида нестем, ки пули ҳамин як бечораро гирифта хӯрем.
агар шумо ақл дошта бошед пеш аз оне ки мана занг мезанед фикр карда тавонед як бор видеои пешангии моро тамошо кунед. бинед хали пулоро чандтаоша расход кардем аз худамона. наваку ман пули муҳаммаҷона мехӯрем. камтар фикр карда баъд занг зада баъд отчёт пурсед. ҳоло ки ягон кас шумо ҳаққи отчёт пурсидан надоред. дӯстони гиромӣ, аз ҳамин рӯз ман бас кардам ҳамин корро. ман онҳое ки беморӣ доранд аз ҳамаи шумо хоҳиш мекунам ки илтимос муроҷиат накунед. Не мегӯям, рад мекунам, дили худамам сиёҳ мешавад, вале дигар роҳ надорам. ман як аз шумо ёрдам карда қариб саломатии худам ай даст метиҳам. бовар мекунед ҳамин хел бисёр занг мезананд, отчёт мепурсанд, як гапҳо гап мезананд, як коро намехоҳам боз мисли видеои пешина ҳамин хели агрессия нишон диҳам дар ин моҳи рамазон, вале аз ҳамои дӯстоне ки ба ман мехоҳанд муроҷиат кунанд барои ягон хели ёрдамҳо пешакӣ узр мепурсам, баъдан гуфтаниам ки наметавонем. агар мо хоҳиши ёрдам кардан дар оянда дошта бошем аз худамон мекунем. мисли пештара чӣ хеле ки ман то ҳамирӯз аз ягон кас пул пурсидагӣ набудам, аз ҳам 4-5 бародари худамон ҷамъ мекардем, корро пеш мебурдем, ҳамин хел кардан мегирем ва онҳое ки мо мехоҳем ёрдамшон кунем аллакай як спискаи калон аст. агар шумоам ки муроҷиат кунед дар списка шумо номтон нависем, баъд намедонам қариб 30 чандум нафар мешавед. хуб, дар охири видео ба ҳамаи шумо аввалан саломатӣ мехоҳам, барори кор мехоҳам. худованд ҳар яке шуморо нигаҳбон бошад. дӯстони азиз, хайр, дар паноҳи худованд бошед.